Биёин, маълим, биёин, ин ҳамиҷода, биёин. Биёин, хуш омадед. Кия? Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Биё, биё. Биё, маълимҷон, биё. Боби, ҳамин бачи шумоа? Ина ҳамин бачи шумоа? Ай бачи ҷони май. Бачи ҷони май. Вай расом ҷони май. Ай вай ҳунари расомиро Худо дода иша. Расом тарбия кардеси мо. Ҳо, ҳо, анамо расом бачи шумоя? Медонӣ чӣ кор кард? Кори хуб кардиги салба. Дастмо шикаст, дастмо шикаст. Кори хуб? Дастмо шикаст, кори хуб. И оташи хеле ки не, ӯ бечорак ака ду кра дур намедона чанд меша, не ки ва я мурчиро озор наметия, я паширо озор наметия, эй. Вай хи бачи ганда нест. Паша гуфте, паша. Дар болои парта сурати паша кашидай. Ҳама хеле паша кашидай ки ман хиёле кардам ки зинда хама акиҷа медонам. Хиёле кардам зиндай, ҳами зудум, зудум. Дастам шикаста ирби. Шикаста дар кидесай. Я тарбия кинеша боби, я насиҳат кинеша. Хеле намеша ку. Эй, ҳоли вай хайриятай. Ҳамин саҳарӣ вақте ҳама хоб буд дар хона, гуфтум барвақт ҳамом мекунум ба меру мерам корда. Дуруни ҳамом даромадум, ай дуру дари ҳамому маҳкам кардум. Албат ҷанда ҷиғел мекашидум, партофтуму свети ҳамому гирён кардум. Нигаҳ мекунум, дар тани девол як сурати дар кашидай, дари кушодагӣ, беруни дар ҳама гулзор, мебинӣ ҳавосат мекунад. Не ки вақти тарафи ванна нигоҳ кардум, воҳ, дар дуруни ванна як крокодил кашидай, меги зиндай ҳоли мехӯрама. Ай тарси крокодила ҳамин дод зада ки гирехтам, раст дуруни гулзор рафтам, дуруни дари кашидагӣ қатӣ. Олам гулистон. Ай ман садқаю, ман садқаю, ман садқаи ту. Ай ман садқа ба ӯ қошои пайвастаи ту. Ай маро мекушанд барои ин рафтори ту. Ай хок дар сари ошиқии чоррӯзаи ту. Ай хок дар сари ошиқии чоррӯзаи ту. Ай э гавар, гавара, гавар. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Чӣ хеле ту паланг созӣ? Шукр, шукр, худат созӣ, тинҷӣ? Мешара, ман соз, тинҷ. Ҳа, чӣ кардӣ, тинҷ? Киҷо рафтӣ яка? Хеле рафтаесам, ҳами хона биромадум, як тарафи ҳами магазинои поён бирам, мегӯ. Мегӯм, ҳо, як се рӯз пеш айти домтон боби ма гузаштасе буд ку? Ҳамҷа ҳамон гулдони худат партофтӣ, а? Не бестак ту? Чӣ хели гулдон, кадом гулдон, кай се рӯз пеш, соат чанд буд? Чанд шанбе буду? Ин ҳамин се рӯз пеш, рӯзи ҷумъа, соатҳои дуи обед. Боби ма ти доми шумо вақти гузаштасе буд. Ай ҳамун боло фавқулода ҳамун гулдони гулаш қоқ қоқ шидиги ку? Қоқ шидиги будан? Ай боло ғалтид. Ба фикрам ҳамаро ту партофтӣ, а? Ту паланг, бахшиши зиёд. Ман ҳамун рӯзи яке дар хонумон хона убор кардаест будам. Гулом ҳамаш хушрӯ эстодум, не ки ҳамин якташ қоқ шидигӣ буд. Ай ҳамунҷо партофтум ки не ки ман нафаҳмидам ки вай дар тори сари бобии ту задай. Ҳоли ҳамо гулдони партофтигӣ ма омода тори сари бобии ту задай, а? Дар тори сари бобии ман задай. Анам ҷа, анам ҷа. Ивая. Паланг, бахши зиёд. Ана ки ту мери бузӣ мекунӣ, бобит ба сари ма ҷанг кунӣ меоя, ҳа? Э, вай намеоя. Не, не, не. Намеоя? Ака барои чӣ намеоя? Охи вай диги хеста наметавона ку. Ой, ман садқай, ман садқай, ман садқай.